салом алайкум бародаро ина молои мо омад партияи навш ду сар ғуноҷинай бародаро ду та бақаи аргинал кадом одамои молкум бошанд иншалло аи моло баракат меёванд. манай бақаи шведӣ бародаро 4 моҳа шидестай чиста зоти тоза швед ягон камбудиш нест. иншалло одаи мол мекарагира раҳмат мега. анай бақаи драга карпат қати чорни пиёсрай бародаро одами молкин иншалло аи результати зури зур мегира ки ҳоли 10 моҳай. анай ғуноҷини айшивиски бародаро 1 сола гузаштаги ай қаду баси ғуноҷина тамошо ки небине чихе моли бақ хоҳад мола. иншалло одаи мол мекарагира аи мол баракат меёва. анай ғуноҷини чорни пиёсриш бародаро 2 моҳ шуд бақа равиша масъалаи хурду хӯрок саломатиёш ягон камбуди зиёдатӣ надора. иншалло одаи мол мегирифтагӣ раҳмат мега. анай ғуноҷин қати яъне 2 та ғуноҷин бародаро 13000 сомонӣ мегем 26000 сомон мегем муомилаву дастсафка дариштай. ҳар диюя бародаро 13000 сомонӣ мегем муомилаву дастсафка дариштай. кадом одаи молкум боша иншалло баракат меёва. бо муомилаи хуб мекунем андар як савдо шава. анай бақа бародаро 15000 сомон мегем муомилаву дастсафка дариштай бародаро 15000 сомон муомилаву дастсафкаш дариштай. ана ина бародаро шведия бародаро 12000 сомон мегем ҳам тарак муомила дорем дастсафка ҳам дорем бародаро. анай бақаи драгаша бародаро 15000 сомон мегем муомилаву дастсафка дариштай. мола тамошо кунед бародаро чихе моли буз балаи фасони хушрӯай и ғуноҷинша машоалло мол мешава. швед айшивиски парода зоти ширай нофудор ғуноҷинай бародаро стойкаи мола тамошо ки небине ояндаш ояндаи хуби хуб мешава. беҳтарин моло ам бародаро кадом одамои молкум бошанд нархошон бародаро нархҳои дастрас. 2 та ғуноҷин бародаро 26000 сомон анай бақа 15000 сомон анай шведӣ 12000 сомон. анай бақая бародаро 12000 сомон мегем мошоалло мол мешава ҳоли 4 моҳай. анай бародаро 10 моҳа шидагиай мола бузбалагиша тамошо ки небине чихе результати хуби хуб метия.